нозуки муҳокима сарфам наравад ҳам кӯшиш мекард, ки инро осонитар мушоҳида хоҳем намуд. бо суботу қатъияти андешарониҳо баробар созад. чаро ин одамро 10 сол ҳабси зиндон набоист кард? вақте ки Жюлен ба назди ин гурӯҳ омад, сафсата мехонд вай. хабисонро дар чоҳи зиндон бояд андохт, то дар он ҷо аз зулмат бимиранд, вагарна онҳо заҳри бештари ҷамъ меоваранду зарарноктар мешаванд. чӣ фоида аз он ки вайро 1000 экю ҷарима кунанд? магар ӯ камбағал аст? фарз кардем ки ҳамин тавр, лекин чӣ парвояш меояд? ба ҷои вай пулро гумоштагонаш месупоранд. не, ӯро 500 франк ҷарима карда 10 сол ба чоҳи зиндон бояд андохт. ё худои раҳим! дар хусуси кадомин даҳшат инҳо гап мезананд? андешаронд Жюлен аз оҳанги бехудона ва ҳаракати ғайри ихтиёри ҳамкасби худ дилгир шуда. башараи коҳида ва пажмурдаи хоҳарзодаи академик дар ин дақиқаҳо басе манфур буд. дере нагузашта Жюлен фаҳмид, ки сухан аз шоири бузурги муосир меравад. «Ҳа, нобакор!» хитоб кард Жюлен қариб бо овози шунавое ва дар чашмонаш қатраҳои ашки ғазаб чарх мезаданд.